Муҳтарам дӯстдорони футбол, ба наздики Криштиану Роналдо ба телеканали TVI интервью калон дод. Ӯ дар он ҷо дар бораи ҳар намуд тема гап зад. Имрӯз канали Футбародарон ин интервьюро нишон медиҳад. Ҳамада тамошои хуб рафтем. хотиррасон мекунам ки ин видео бо ёрии Адин XBet сохта шудааст. Коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро шумо танҳо аз ин ҷо меёбед. Силкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Агар боз дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод TOUCHFOOD нависед, барои якум депозити кардагиатон 6500 рубл бонус медиҳанд. Имкониятро аз даст надиҳед. аз ҳама асосаш истеъдод дошта бошӣ ва ин чизро ман ҳамавақт доштам. Агар мо ба дигар намуди варзиш ё ин ки олимоне ки ҷоизаи нобелӣ гирифтанд, ба ғайр аз истеъдод онҳо ҳамавақт кор мекарданд ва ман дӯст медорам намунаҳои хубро нусха кунам, на танҳо аз варзишро, балки аз варзиш берунро. ман бо ин хел қобилият таваллуд шудам, яъне бисёр машқ кардан. ман кӯдакии сахт доштам, нигоҳ накарда ба оне ки ягон маротиба гурусна намондам. вақте ки баъдан ба спортинг омадам, то маҷбур шудам ки гӯштҳое ки мехӯрдам дар машқ об кунам. соли 2018 қиинтарин сол буд барои ман аз ҷиҳати шахсӣ. дардовар аст вақте ки одамон шарафи туро пас мезананд. хело дардовар аст. ман оилаи калон дорам, ҳамсар, кӯдакон, ки онҳо маро мефаҳманд. соли мушкил буд. ин ҳамон гапе ҳаст ки ман намехоҳам дар борааш гап занам. аз ҳама асосаш он ки ман як бори дигар исбот кардам ки бегуноҳам. ман фахр мекунам, аммо хело мушкил буд. ман ягон маротиба фикрам намекардам ки соҳиби тӯби тиллоӣ мешавам. ҳатто 2, 3, 4, 5 маротиба. лекин агар шумо маро пурсед ки ман мехостам соҳиби ин ҷоиза шавам, намехоҳам дурӯғгӯ бароям. бале, ман ҳамавақт мехостам ки ғолиб бароям. ҳар сол ман мехоҳам ғолиби Лигаи Чемпионҳо, чемпионат ва тӯби тиллоиро гирам ва барои инҳо ман машқ мекунам барои он ки ғолиб бароям. ин нигоҳи ман ба футбол аст ва мотиватсияи ман ҳар саҳар аз хоб хистан. нодуруст аст гуфтан ки Манчестер Юнайтед маро баъди бозӣ бо Спортинг харид. дар он вақт ба ман якчанд дастаҳо ҳавасманд буданд. масалан Валенсия. Арсен Венгер бо ман суҳбат кард дар бораи гузаштан ба Арсенал, Барселона, Реал, Интер. Манчестер Юнайтед ҳам ба ман ҳавасманд буд. аммо баъди бозӣ онҳо гуфтугузорро тез гузаронданд ва ман фикрам намекардам ки ҳамон сол ба он ҷо мегузарам. мушкил аст гуфтан ҳозир нархи трансфери ман чанд сум аст. имрӯза футбол тамоман дигар аст. Жоао Фелиш ин достони алоҳида мебошад. дар айни ҳол дилхоҳ футболбоз 100 миллион месад. ҳатто ягон чиз нишон надодааст. дар футбол пул бисёр шудааст. ҳимоятгар ва дарвозабон нархашон метавонад 70-80 миллион истад. ман ба ин розӣ нестам, аммо дар анами хелзамона мо зиндагӣ мекунем. бозори ҳозират чунин аст ва инро мо бояд ҳурмат кунем. ман аз карьераи Месси ҳаловат мебарам. ӯ пешакӣ қоил шуда буд ки аз рафтани ман аз Испания зиқ шуд, барои он ки ӯ рақобатамонро дар чемпионат қадр мекард. ин рақобати хело аҷиб буд. дар варзиш бисёра ин хел рақобатҳо. Майкл Ҷордан дар баскетбол рақобати худро дошт. Айртон Сена ва Ален Прост дар Формула 1 хело рақиби хуб буданд. ҳама ин рақобатҳо дар варзиш хубияш дар он аст ки якдигарро боз беҳтар мекунанд. Месси маро бозингари беҳтарин кард ва ман бошад ӯро. ман бо Месси хело муносибатҳои касбии хуб дорам, барои он ки 15 сол мешавад ки мо як хел моментҳоро истифода мебарем. мо ягон маротиба бо ҳамдигар хӯрок нахӯрдаем ва чаро инро дар оянда накард. ман бо ин масъала мушкилӣ надорам. ман дар ин бора ҳозир фикр намекунам. мумкин ки соли дигар карьераамро ба анҷом мерасонам ва ман боз метавонам то синни 40-41 солагӣ бозӣ кунам. намедонам, ман ҳамавақт мегӯям ки аз момент ҳаловат баред ва ин чизро ман давом додан мегирам. дӯстон, ин буд интервьюи калони Роналдо. ӯ дар ин ҷо дар бораи бисёр чиз гап зад, аммо ман аз ҳама муҳимашро ба шумо пешкаш кардам. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед ва ҳатман ба зангулача зер кунед то ин ки аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай, то боздид.